тавакка гуфтанӣ будам. قماندان خدا پناه دهد. چرا چنین گپا را میگویید؟ دیوانه است. ها، مرдаам. дар амалиёт ман мемирам ва шаҳид мешавам. تا قماندان салому алайкум дӯстони азиз. бисёриҳо аз ман мепурсанд ки чаро ман софсавдоро реклама мекунам. медонед чаро? софсавдо муддати 4 сол аст ки кору фаъолият дорад ва то имрӯз ба беш аз 10,000 муштариён манфиат оварданд. агар дороҳои софсавдо результат надод, ҳатман ба шумо пулҳоятонро бармегардонанд. манфиат ва муддати дороҳо: дар муддати 2 моҳ мӯй ёриш бароварданд, дар 1 моҳ аз 8 то 10 кило фарбе шуданд ва ё баръакс, дар 1 моҳ аз 7 то 10 кило хароб шуданд. шикамро гум карданд, пресс бароварданд, доғи сафед ва сатфҳои зарари псариязро гум карданд. барои қад давонданд ва мардонагиро 5 маротиба афзоиш доданд. ҳама инҳо муҳимтарин маҳсулоти табиӣ мебошад. бо нархи арзон харед ва муҳимтар аз ҳама, муштариёни доимиро тӯҳфаҳо интизор ҳастанд. софсавдо ҳамеша ва дар ҳама ҳолат бо шумо. تا قماندان اردنро раҳо накунем, касе намемирад. фаҳмо? фаҳмо, командон. мо ҳоло кори зиёд дорем. ҳеҷ иваз нашуд ки нашуд. дар бораи иваз кардан чӣ фикр доред? ман ягон фикр надорам, вале навазкар фикри олӣ дорад. ҳамин масъаларо баррасӣ мекунем. вай, кӣ меояд? либоси низомӣ ба бар кардӣ? омадам то ба ту ташаккур гӯям. зеро ту сабаб шудӣ ки ман ин либосро ба бар кардам. намеарзад. ришҳоятро ҳам гирифтӣ? ҳа, гирифтам. қоидаи хизмат чунин аст. ман тартиботи низомиро дӯст намедорам. як намуд либос ҳама ба якдигар монанд. худоё накарда касеро палонӣ, рафта ба прокурор ҳисобот деҳ. қоидаи давлати адолатпарвар чунин аст. ин қадар одамро куштиву боз худатро намояндаи давлати адолатпарвар меҳисобӣ. олӣ. ман ба адолатпарварии ин кишвар бовар дорам. агар чунин намешуд, ҳоло ту зинда намебудӣ. дониста бош ки ин кишвар дорои системаи худ аст. дар акси ҳол ҷасади туро кайҳо боз мушо мехӯрданд. ман на ба қонун ва на ба адолати шумо бовар намекунам. танҳо ба ҳақ будани худам бовар мекунам. ту ку давлат надорӣ. корат танҳо терроро даҳшатафканист. хуб, ман барои баррасии ин наомадаам. пас барои чӣ омадӣ? барои баррасии қиёмат омадам. шунидам. яке аз нақшаҳои дӯсти азиз ҳамин гуна ном дошт. чӣ нақша доред? ҳамла мекунед дар хориҷа? намедонам. саломатият чӣ тавр аст? ба наздикӣ ту бояд бимирӣ. ҳамин тавр нест? ки кай мемирад, худо худаш медонад. аз рӯи ҳисоботҳои ман пас аз як чанд ҳафта ту мемирӣ явоз. азоб кашида мемирӣ. мехоҳӣ ба ту позар диҳам. дар охирин лаҳзаҳои умрат ба ту кӯмак мекунад. намехоҳам. ту ба ман дар бораи қиёмат гап зан. қиёмат? ҳама мемиранду мурдагон зинда шуда дар назди худованд ҷавоб мегӯянд. ман туро мекушам, вале ҳоло не. барои он ки маро талаб доранд? бале. ё ҳама ҷойро метарконанд барои ҳамин? не, барои ин не. қумондон эрдемро танҳо ту наҷот дода метавонистаӣ. аз барои ҳамин дӯсти азизат инро гуфт. чӣ тавр ман наҷот медодам? дар бадани қумондон бомба ҳаст. онро танҳо ту безарар карда метавонистаӣ. ҳа? фикри олӣ? чӣ тавр ин корро мекунӣ? яъне намедонам. нахуст бояд қумондон эрдемро бубинам, сипас чӣ тавр безарар кардани онро мефаҳмам. маро раҳо мекунанд? ҳа, раҳо мешавӣ. табрик мекунам. фардо мо туро раҳо мекунем. олӣ. ба ростӣ надонистам ки ҳамаш ба осонӣ сурат мегирад. медонам шумо дар бадани ман таҷҳизоти назораткунандаро ҳоҷат надорад. аз ду сар мо туро меёбем. фардо во мехӯрем драган. дер накун явуз, чунки ин шаб аз шодӣ маро хобам намебарад. боз дер накунӣ, меранҷам явуз. устон, ман ба зудӣ ба даста ҳамроҳ мешавам. ба фикрам маро қабул карданд. писарҷон, зуд бовар нашав. ба худой
آخر تو سرباز نیستی مگر؟ چی طور تو رو به دستشان میگیرن؟ ҳамчун кӯмакрасон мегиранд. шаҳрванд ба кишанлӣ чӣ гуна сарбоз буданашро нишон медиҳанд. سفسطگویی را بس کن. فکر کن که چی کار میکنی. با تو یک کار مهم است. سپارش نو чӣ будааст? رفته درگان را خبر میگیری. خوب استی؟ бо камоли майл устод. ман тамоми умр ин рӯзро интизор будам. وقتش رسید.